Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Обед шуда, соат 2 қариб. Ман ҷуда самбусҳое мондам ки то ки гарм шава. Камтаракаш монда, тамом. Сирка мондаги ҳастам, как всегда. Гуфти рӯзае ки инҷо картошка пухтастам, ростикам надонистам ки чӣ кунам обедда. Барои ҳамин картошкоям майда кардум, тоза кардум, гӯем. Ба ёдам зад ки газ неста. Шавҳарам гуфта будам ки газа пур карда биёед, не ки не инҷода шӯрбо, картошкаош андохтум, бо гирифтум истимодум шаки, гуфтум аввал картошкаи пазам картошка хӯрем, баъд бо гашта обратно мемонам шаки, то ки вай шавад. Картошкаош пазад гуфта, намехал дӯстони азиз. Кӯдако хонада, ман саҳари рӯз кати ҳама ҷо уборка кардам, ин либосои офтоб кардан дар кор. Хонаҳои пилисоз кардам, тоза кардам. Ман ин болои шкафа наконец-то камтар порядок кардем, а то ҳама ҷо расво будак. Асосан ки пилисоз кардам, барои ки биёяд ҳама ҷо привай будак. мағзи нонам хел кӯдако карда будам дина. Бо то бегония хона тоза намеистад. Ва дӯстони азиз, инҷода нишонтон дидум, инҷода бинед. Мавизое ки очам дода будан, ман чӣ кор кардам шона? Шуштум шонаю, амқа тинукшон кардам ки қоқ шаванд ва ягон рӯз шишта вай мекунем. Ваюша анин чӯбчаош тоза кардан дар кор. Мехоҳам амаш чӯбчаош тоза карда баъд монум, барои он ки вақтое мешавад ки масалан ягон чи тайёр мекунӣ ва сароси мазди ва успед намекунӣ. Барои ҳамин донакоша тоза кунам. Чормағзои ношикаста ҳаста, мехоҳам чормағзои шикаста монум. Мехоҳам пахлава кардан ба наздики ягон рӯз шавад. Пирог ҳаст тайёли, тамом шавад, баъд наси пахлава тайёр мекунем. Ягон киноя монда, ягон кинои 2 соата 3 соата монда, баъд ино шитамаш тоза кунем мешад. Намехел хушрӯшдаги астан. Яке аз тамошобинон наистанд ки чормағза чӣ хел нигоҳ медоранд. Очаи ман бисёр гирифтагӣ астанд. Асоси он ки ҷои нам набошад, ҷои масалан ҳавл набошад. Масалан кухни мо мана ин орда инҷо оварда мондем, барои он ки кухнида ман масалан шӯрбо мемонӣ 1 соат 1,5 соат меҷӯшад, уже ҳама хонаҳо ҳавл мешавад. Ҳазор треза кушода монамам ки все равно кухни ҳавл мешавад. Коридор кати, барои ҳамин ин балкон дараша ман вақт пӯшидагӣ, трезаш пӯшидагӣ ҳаста. Барои ҳамин пиёзу картошка мана ҳамин чизо инҷо оварда мондагӣ ҳастам ки инҷо ҷои ҳавл нест, нам нест. Ҳам инҷо ҳам хел агар офтоб шавад, агар сразу ҳаминҷа мебиёд. Барои ҳамин ай очам шонам якта хонашонам ба фикрам нишон додагӣ ҳастам. ҳамо хонашонда даршон пӯшидагӣ ҳаста. ҳаминҷода чормағзошона рехта мондагӣ ҳаста. Ман либосои офтоб кунам. мана дӯстони азиз, салмон инҷа дайговорок шуда имша, хелаш дайговорок шуда имша ва инҷа сиёҳуш чӣ хеле ки мебинен картошка хурдестаю. На сарша шишта биромадак чӣ хеле ки мебинен сарош тара. бози ҳама либосота расво накунӣ сиёҳуш. чакаолуда накунӣ. Нилуфар ванадай. равам сари ваям шишта бирор муша, баъд тамом ҳоли барвақтаю дӯстони азиз. Сиёҳуш ҳам маҷӯша разво кард, маҷбур дроварда сарша шиштум ябора, гуфтум все равно сар мешӯяд. Вай кунум. Сарша шӯюм, либосаша алиш кардам, стирка мондам бо. 4-рум бора ки имрӯз ман стирка мондам. Салмон амина қилиқоша. Сиёҳуш памперс катия, барои ки изорша чойрезон тар карда, кавай гуфтам памперсша пӯшонум ябора. қоқ шавад, инҷода монуша, баъд вай мекунам. Сиёҳуш қафо, қафо. Мама. Нилуфара моҳоша бофтем. Кани моҳота нишонте пиштата нишонте Нилуфар. ина моҳоша бофтем хушрӯҳак. Пага саъдик мера. Имрӯз барвақт сар шидан, барои ҳамин хотир бофтумша. дӯстони азиз, имрӯз бинен оинаи сиёҳуш чӣ кор карда? Чӣ шакида гӯед? Чакка шакида. дӯстони азиз, ростика беҳад мондаштам. Озина кӯдакҳои
хобондум ростикаб им бегов чихел рӯз шуд гӯем беҳад вазбин шуд чупамачуруша вай кӯдакҳои сарошона тез шуштум Салмон намедонам барои чӣ каме инҷиқӣ кард то ҳол инҷиқӣ кардесте баъзи рӯзи хобондесамша хушту сахт хобаш набурдай барои ҳамин омадам инҷо то ки шумо кази хайру хуш кунам дӯстони азиз ва баъд ҳамин ки равам Салмона баъзур хобондум монтаж кунумша намедонам ростика барои чӣ ихӣ кардесте яке аз тамошобинон настиянд ки вай дандон провардиста барои ҳамин дӯстони азиз ҳоли Салмона 4 моҳа гӯем дандон ҳоли барвақта ба фикрам ҳоли 4 моҳи дига дар кор ки то ки дандон бироранд Нилуфару Сиёвуш умуман гӯем хел тез дандон бировардагӣ нестанд вапше ман гӯем ҳамин 8-9 моҳа мешуданд баъд мепироварданд дандоне хел тез намебироранд пагоҳ имрӯз очам шуда телефон кардам пагоҳ насиб иншоаллоҳ мебиёяд пагоҳ ҳамроҳ нақша дорем ки то ки ман ту кунем ҳама каса барои ҳамин вай пага ман кам ҷамъгир мекунам уборка мекунам инҷои хайм пилисоз карда будуму имрӯз не ки босёрамно кӯдакҳо хонаҳои примағзинону исусу кардаги ҳастанд барои бояпортика пилисоз кардам пилисози сабук мекунаму баъд якбора пилисозам мешум дӯстони азиз рости гап чӣ гапи дига доштум фаромӯш кардам беҳад фаромӯшхотир шудагӣ ҳастам ҳама тез гӯем ҳаёт ҳама чӣ мебурад ҳам бо як чизи дигараш аст ки одам ҳама вақт ғамгин мешӣ бо нағз мешиам хеле чӣ хел гум ана бо Салмон бетор шуда асабонӣ мешиам хел манам хел ягон вай овози кӯдак ё ки ягон чӣ бошад резки ҳамин чӣ хел гум настроение асабовайрон меша резкам хел раздражительность пайдо меша соскаша те сиёвуш ман мерам кошки сиёвушка пагира кошки соскаша те анам хел дӯстони азиз омадам соскаша додам Салмона омадам рости гап ҳамин кӯдакҳо намедонам барои чӣ мо заминда мехоҳем хоб рафтан диван доранд курпа доранд ҳама чӣ доранд мегӯем боло диванда хоравед не мо заминда мехоҳем хо рафтан мода заминда ҷо пардон мо пеш мода мехоҳем хо рафтан мегӯям ҷои худтонда баҳазур свободно кушодак чӣ хеле ки хоҳед хоб мере не бо мефрон ҳамин поёнда хоб меранда ози авай ҷанг карда ҳардуша сир кардам ки то ки боло диваншон биромада баҳазур хо раванд шаб дахай кӯдаки майда ҳастанд меҷунбанд меисусу барои ҳамин ҷогоҳои худшон созтара мегӯм потем боли зимистон болошонда курпа мепартоӣ иқа исусу намеғеланд заминда бошанд агар аису баис меғеланд меранд баъд вай диванда ки бошанд болошонда бо курпа ҳеҷо ғелида наметонанд ҳамин хел дӯстони азиз бисёри бад гап назанам лекин гапҳо бисёр ман то ҳоламу гапи мегуфтагим ба ёдам наомада ки то ки гӯям хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худотонро эҳтиёт кунед хайр